ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. Душанбе пойтахти Тоҷикистон, шаҳри гулҳо, шаҳри сабз ва макони сайру саёҳати сокинону меҳмонон аст. Шаҳри рушдкардаи Душанберо гулҳои шукуфони лола назаррабо гардонидааст. Ин ҷаззобият ва рангорангии нотакрор гулгашту хиёбон ва боғҳои фарҳангӣ фароғатиро муаттару диданӣ менамояд. имрӯз дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ даври шаҳрии фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола ҷамъбаст гардид ки ғолибон аз рӯи 5 номинация қадрдонӣ гардиданд. Нуриддини Қурбон ва Қобили Ҷурахон аз рафти баргузории фестивали шаҳрӣ гузориш медиҳанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе даври шаҳрии фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола баргузор гардид. Даромадгоҳ ва гулгашту роҳравҳои боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айниро гулҳои лолаи шукуфон назаррабо гардонида ин рангорангӣ қалби иштирокчиёнро тасхир намуд. Воқеан шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон шаҳри гулрез аст. имрӯз макони баргузории даври шаҳри сайри гули лола боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ интихоб гардидааст. дар инҷо дар доираи ин тадбир дар шаҳри Душанбе миллионҳо бех гули лола шинонидааст. гулҳои лола шаҳри Душанберо назаррабо гардонидаанд ва қалби сокинону меҳмонон ва сайёҳони хориҷиро тасхир намудааст. соли 2024 барои дар сатҳи баланд ташкил намудани фестивали гулҳо сайри гули лола дар пойтахти мамлакат 6 миллиону 600 ҳазор дона гул шинонида шудааст. шумораи зиёди сокинон ба хусус ҷавондухтарон барои иштирок ва сайри хотирмон дар фазои гулзор ба макони баргузории фестивал ҳозир шуданд. барои дар сатҳи баланд гузарондани даври шаҳрии фестивали гулҳо сайри гули лола аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабии 4 ноҳияи пойтахт намоиши ҳунарҳо, дастовардҳо ва барномаҳои фарҳангӣ ташкил карда шуд. даври шаҳрии фестивали гулҳо сайри гули лола дар пойтахти мамлакат дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ шудааст. фестивал дар шаҳри Душанбе дар маҳал ноҳияҳои он ҷамъбаст гардида ғолибон ба даври шаҳрӣ руххат гирифтанд. фестивали мазкур аз рӯи 5 номинатсия боғи фарҳангии беҳтарин, гулгашти беҳтарин, кӯча ва хиёбони беҳтарин, композитсияи беҳтарин ҳамчунин гулпарвари беҳтарин баргузор гардид. яке аз аҳамиятҳои асосии ин озмун қабл аз ҳама дар он аст ки дар қалби ҳар як кӯдак, хонанда, шаҳрванд бедор намудани ҳисси пос доштани фарҳанги миллӣ, бедор кардани урфу одатҳо, анъанаҳо ва пос гузоштан ба анъанаҳои гузаштаи халқи тоҷик мебошад ва ин бори дигар боис мегардад ки ҳар як кӯдак дар бораи урфу одат фарҳанги худ бохабар бошад ва баҳри пос доштани он кӯшиш ба харҷ диҳад. баҳри баргузории ин озмун аллакай тамоми кормандон шурӯъ аз моҳи феврал кӯшиш мекунанд ки баҳри дар сатҳи баланд баргузор намудани ин чорабинӣ меҳнат кунанд. имрӯзҳо ки дар фасли баҳорон дар кӯчаҳои шаҳри Душанбеи азизамон, шаҳри Душанбеи гулбасар сар мекунем, воқеан ҳам шаҳр ҳусни тоза ба бар кардааст ва дар ҳар як гӯшаи шаҳр, дар ҳар як кӯчаи хиёбонҳо имрӯз чун гули лоларо шукуфон мебинем, воқеан ҳам фароҳшудӣ қалбҳоямонро фаро мегирад ва чун шомгоҳон сайру саёҳат мекунем, аз тамошои шаҳр гӯем боз ҳам ҳаловат мебарем. дар даври шаҳрии фестивали гулҳо намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар сохторҳои дахлдор иштирок карда аз барномаҳои фарҳангӣ ва дигар чорабиниҳои ба ин муносибат ташкил гардида дидан карданд. сайр дар боғҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва кӯчаву хиёбонҳои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар воқеъ ба рӯҳу равон ва завқи зебоипарастии инсон таъсири хуб мерасонад. бо дидани гулҳои сурху сафед, лолаҳои шукуфону мафтункунандаи қалбҳо ҳар бинанда ба тахайюл ворид мегардад. дар доираи иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт корҳои сабзу хуррамгардонӣ ва шинонидани гулҳо вусъат ёфт. дар натиҷа имрӯзҳо гулгашту хиёбонҳоро гулҳои муаттар назаррабо гардонидааст. имрӯз дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддини Айнӣ дар даври шаҳрӣ сайри гули лола иштирок намудем. чуноне ки мебинем имрӯз шаҳри Душанбе дар воқеъ ба шаҳри гулҳо табдил ёфтааст. мо ифтихор мекунем ки дар чунин диёри зебоманзари Тоҷикистон зиндагӣ менамоем ва ин озмуни сайри гули лола завқи зебоипарастӣ мо ҷавононро бедор менамоем.
имрӯзҳо душанбе ба яке аз шаҳрҳои пешрафта зебо ва рушдиёбанда табдил ёфта ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. далели ин гуфтаҳо сабзу хуррам гардонидани пойтахт, шинонидани гулҳои мавсимию бисёрсола ки зинатбахш гардидаанд ба шумор меравад. дар ҳама боғҳои истироҳатӣ ва гулгашту хиёбонҳои шаҳри душанбе гулҳои лолаи ҳарранга шинонида шуда шаҳрро рангорангӣ фаро гирифтааст. имрӯз тамоми духтарон, бонувон, кӯдакон бо таби болида хушу хурсанд дар боғи Садриддин Айнӣ сайри гули лоларо бо рақсу таронаву шеру суруд хурсандона пешвоз гирифтанд ва мо аз он хурсандем ки дар фазои Тоҷикистони маҳбуби мо сулҳу ваҳдат пойдор аст. гулҳои лола ва бисёрсола дар боғҳо бо тарҳ ва муди муосир ки хеле ҷолибу диданианд шинонида шудаанд. дар қисмати ҷанбастии даври шаҳрии фестивали гулҳо сайри гули лола намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе суханронӣ намуда таъкид карданд ки сайри гули лола таърихи тӯлонӣ дошта, он дар гузашта дар байни мардуми тамаддунофари тоҷик бо номи Гули Сурх вуҷуд дошт. фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони гули лола бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола бо мақсади вусъати корҳои ободонию сабзгардонӣ, эҳёи анъанаҳои ниёгон ва баландбардоштани завқи зебоипарастии сокинон дар ҷумҳурӣ баргузор карда мешавад. дар ин рӯз ғолибони 5 номинатсияи даври шаҳрии фестивали гулҳо сайри гули лола боғи фарҳангии беҳтарин, гулгашти беҳтарин, кӯча ва хиёбони беҳтарин, композитсияи беҳтарин ва гулпарвари беҳтарин муайян шуда бо сипосномаву мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ гардидаанд. албатта имрӯз бо як сарбаландӣ метавонем гуфта ки ноҳияи Шомансур дар ин фестивали сайри гули лола ҷои якумро сазовор гаштаанд. ноҳияи Шомансур ки дарозаи шаҳри Душанбе аст, тамом меҳмонони хориҷи кишвар ба шаҳри азизи мо ворид мегарданд. албатта мо кӯшиш ба харҷ мекунем ки ноҳияро ва кӯчаҳои протоколиро бо як дизайнҳои беҳтарин, як гулгашти беҳтарин ва албатта ба як шаҳри сабз табдил диҳем. дар фарҷоми чорабинӣ бо мақсади истироҳату фароғати иштирокчиён барномаи консертӣ намоиш дода шуд. Нуриддини Қурбон, Қобили Ҷурахон, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди Душанбе-Қулма қитъаи қалъаи Хум-Ванҷ то даромадгоҳи ноҳияи Рӯшон вусъат дорад. корҳои сохтмонӣ дар ин масир моҳи сентябри соли 2022 оғоз гардида дар муддати бештар аз 2 сол бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурӣ ва саҳми мутахассисон корҳои зиёди сохтмонӣ ба анҷом расидааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. бунёди роҳу пул ва тавассути он таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинони мамлакат аз ҳадафҳои меҳварӣ маҳсуб ёфта, дар ин самт дар Тоҷикистон тадбирҳои бузурги ободонӣ анҷом дода мешавад. бо назардошти афзалияти соҳа дар рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олӣ таъкид намуданд ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҷдиду барқарорсозии роҳи мошингарди қалъаи Хум Ванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон бо сохтмони 2 нақб бо дарозии 5,2 километр ба маблағи 2,2 миллиард сомонӣ, сохтмони 2 пул бо дарозии 283 метр аз болои дарёҳои Ғунд ва Шорфдара, 4,5 километр роҳ ва долонҳои зидди тарма ба маблағи 342 миллион сомонӣ идома дорад. корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма қитъаи қалъаи Хумб Ванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон моҳи сентябри соли 2022 оғоз гардида то ин муддат бо истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ корҳои таркишию хокканӣ, мустаҳкамкунӣ ва васеъсозии роҳ, арматурбандӣ ва бетондезӣ дар такядеворҳои оҳану бетонӣ ва сангин ба анҷом расида, ҳоло дар 40 қитъаи роҳ корҳои хокканию хокрезӣ, сохтмони такядеворҳои оҳану бетонӣ ва сангин, шинонидани қубурҳои қутрашон гуногун, пулҳо ва корҳои омода намудани масолеҳи оҳану бетонӣ дар 18 қисмати дигари роҳ вусъат дошта, кормандону мутахассисон кӯшиш намуда истоданд ки корҳои сохтмониро дар ин масир бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талабот ба анҷом расонанд то ба мардум солиёни зиёд хизмат расонад.
пеш аз ҳама мехоҳам миннатдории самимии худро ба президенти тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон расонам ки чунин иқдомҳои ободониро барои беҳтаршавии сифати хизматрасонӣ ба мардум анҷом медиҳанд. мо бо тоҷикистон ҳамкории хуб дорем. аслан дар лоиҳа бунёди 2 нақби мошингузар ба нақша гирифта шудааст ки айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар нақби рақами 1 идома дошта, дар кандани нақби мазкур 50 техникаву дастгоҳҳои замонавӣ ҷалб гардиданд ва беш аз 90 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ ва хориҷӣ фаъолият мекунанд. мувофиқи лоиҳа корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди душанбе кулма қитъаи қалъаи хумб ва ноҳияи рӯшон аз километри 371 деҳаи чорбоғи ноҳияи дарвоз оғоз гардида дарозии роҳ 109 километрро ташкил медиҳад. дар доираи лоиҳа барои таъмини ҳаракати доимии воситаҳои нақлиёт самти ҳаракат на ин ки ба маркази ноҳияи дарвоз балки аз шафати он сурат мегирад ва барои бунёди ин қисмати роҳ то имрӯз корҳои зиёде аз ҷумла сохтмони сутунпояи пул ва деворҳои оҳану бетонӣ ба анҷом расида дар дигар қисматҳои роҳ корҳои бетонрезӣ идома дорад. дар километри 0473 қарор дорем. дар ин ҷо 764 метр пойдеворҳои муҳофизатӣ мебошад. корҳои панҷарабофӣ бетонхобонӣ идома дорад. бетонрезӣ ба анҷом расидааст. айни ҳол ҳозир пойдеворҳои муҳофизатӣ сар кардем. бо дарозии 200 метр ҳозир тайёр мебошад. кор аз рӯи нақша рафтааст. стандарти ҷаҳонӣ дорад. қатқади дарёи Панҷ мебошад. дар натиҷаи гарм шудани боду ҳаво об баланд мешавад. мумкин аст ки роҳ вайрон шавад. ин пойдеворҳо асрҳо хизмат мекунанд. кӯтоҳ шудани вақти роҳ бе ягон монеа рафта расидан ба шаҳри Душанбе дар вақти пештар сутка ё 12 соат мекашид. ҳозир бошад дар муддати 6 соат дар пойтахт чона мегиранд. бо бунёди 2 нақб 15 пули мошингузар ва анҷоми дигар тадбирҳо масофаи роҳ ба 93 километри лоиҳавӣ баробар гардида дар натиҷа 16 километр роҳ кӯтоҳ мешавад. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳи мошингарди душанбе кулма қитъаи қалъаи хумб ванҷ сарҳади ноҳияи рӯшон мувофиқи нақшаи пешбинишуда бо сатҳу сифати баланд ва риояи меъёрҳои роҳсозӣ бунёд гардида дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. роҳи мазкур душворгузар буда аз байни қаторкӯҳҳои дарвоз мегузарад. ман ҷангир хушназар сокини ноҳияи ҳамин дарвоз дар ҳамин сохтмон 2 моҳ шудааст ки кор кардаистам. мо шомон сари вақт гирифтаистем, ягон танқисӣ накашидаистем. кормон нағз аст, ӯ қадар қин ҳам нест. фармоишгари ин тарҳ вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамоҳангсози он маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди душанбе чаноқ буда ҳоло корҳои сохтмонӣ бо ҷалби беш аз 70 техника ва зиёда аз 300 нафар коргарону мутахассисони маҳалливу хориҷӣ қариб дар ҳамаи нуқтаҳо идома дорад. имрӯзҳо дар баробари анҷоми корҳои сохтмонӣ ҳамзамон рафтомад ва интиқоли молу маҳсулот тариқи роҳи мазкур бе ягон мушкилӣ ва дар вақтҳои муайяншуда сурат мегирад. ин шабрӯз ронандагону мусофирон ҳамагӣ дар 4 соат беш аз 100 километр роҳро сипарӣ менамоянд. аз ҳисоби кӯтоҳ гардидану васеъшавии роҳ рафтуомади ронандагону мусофирон осон ва бидуни мушкилӣ сурат гирифта 1.5 баробар вақт сарфа мегардад. роҳ бо назардошти талаботи ҷаҳонӣ соҳаи роҳсозӣ бунёд мегардад. дар лоиҳа сохтмони нақбҳо, галереяҳо, пулҳо, қубурҳои обгузар, такядеворҳо ва ғайра пешбинӣ гардида дар маҳаллаҳои аҳолинишин бошад, корҳои равшаннамоӣ ва инчунин сохтмони роҳҳои пиёдагард ва истгоҳҳои нақлиётӣ низ ба нақша гирифта шудааст. дар иншоот мувофиқи лоиҳа 15 пул 2 нақби мошингузар бо дарозии 5200 метр, 5 долони зидди тармавӣ, деворҳои оҳану бетонӣ, 200 қубури обгузар ва чароғонкунӣ 14 деҳаи ноҳияҳои дарвозу ванҷ бо дарозии беш аз 17 километр ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз корҳои кандани ҷинсҳои кӯҳӣ ва бетонрезӣ дар нақби рақами 1 ки дар деҳаи Кеврон ҷойгир аст ба масофаи беш аз 1500 метр ба анҷом расидааст.
کارمندان و متخصصان مرکز تطبیق لایحه تجدید راه автомобилгарди душанбе чаноқ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд кӯшиш намуда истоданд ки корҳои сохтмониро бо истифода аз боду ҳавои мусоид ва шароити фароҳам гардида бо сифати баланд ба анҷом расонанд. сохтмончиён ки бештарашонро сокинони ноҳияҳои дарвозу ванҷ ташкил медиҳанд бо сару либос хӯроки гарм таъмин буда бар ивази корашон маоши хуб мегиранд. дар муддатҳои зиёд ҳамин роҳҳои фарсуда буданд, мошино меомаданд, дар ҳамин ҷо манъ мешуданд. ҳозир бисёр хуб шудааст ки роҳҳо дар байни як раҳ як мошин мегузашт. ҳозир 4 мошин мегинҷад ки ҳамин раҳҳо қатъӣ ба тарафи хориқ хитой мераванд. дар маҷмӯъ баъд аз анҷоми пурраи корҳо, меъёрҳо ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи сеюми техникӣ ду хати ҳаракат иборат буда, паҳноии стандартии он ба 12 метр баробар мегардад. тадбирҳои ободонӣ аз ҷумла бунёди роҳу пул дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вусъат дода мешавад. дар доираи лоиҳаи мазкур бунёди 2 нақби мошингузар ба нақша гирифта шудааст ки дарозии умумии он беш аз 5200 метрро ташкил медиҳад. айни ҳол мо дар нақби мошингарди рақами 1 қарор дорем ки дарозии он 3388 метрро ташкил медиҳад ва то имрӯз бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурӣ ва ҷалби коргарони маҳаллӣ ба масофаи беш аз 1500 метр корҳои кандани ҷинсҳои кӯҳӣ ба анҷом расонда шудааст. дар умум бо бунёди 2 нақби мошингузар беш аз 16 километр роҳ кӯтоҳ мегардад. зоиршоҳи тағоимрод Маҳмад Саиди Камол, Маъруфи Абдулло барои барномаи иттилоотии ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.